Ака барон плора гиров кани плокани. Гудаки арон ты па. хабари нохуш рӯзи 18 ноябр дар тамоми гӯшаи қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳифаҳои иҷтимоии тоҷику тоҷикистониён рӯҳ ва содир шуда истодааст. дӯстони азиз, бар ҳамаи мову шумо маълум аст ин чӣ хабар аст, яъне ҷудошавии Барону Абдурозиқ аз ҳамдигар. Ин як сабаби баъзе аз ба мардуми тоҷикон шуд ки нисбати ин ду мард, яъне ки ба Абдурозиқу ба Барон, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ Инстаграму ТикТок, Ютуб блогерҳо наворҳое карда истодаанд. Абдурозиқ хайхе да бағалмон калон кардем, парваридем, надонистем ки як бор Дубай брава, хе сарш битем мақсад хидш тоқа Дубай брава, хе мегреза мерава. Парончи киш кардем грех бира. Хидом мезанад Абдурозиқ. Барон, ака, вообще зиқ наша. Ҳамон мардуми тоҷик да бартай қатитай. Ҳама вақт боши саломат акай Барон. Ака барон плора гиров кани плокани. Гудаки арон ты па. Алло, ман аз шаҳри Дубай Абдурозиқ занг зад истодам. Кани майпати ман? Кани iPhone 12 ман? Кани PlayStation 5 ман? Ҷостикоям кани? бачаҳо Абдурозиқ чизоша парсиса бигирен ҷамъ кунен роиш кунен. Бачаҳо бихезен чизо Абдурозиқ ха бигирен роиш кунен охи. Ила чизо шухи. Абдурозиқ бачам. Ина iPad амиҷада. iPhone 13 амиҷада ина. Дастет бондагӣ будам бировардимшон. Ина ам ди ҷостики ҳастай ку. Ина ам ҷостикот храненида бондагӣ аст. Ина ми iPad биё бигиришам боло. Ина iPhone 13 хати ди ҷостик биё бигир баш. Бара ай Тоҷикистон қабул шон ка ай Дубай.